ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони исломӣ, мавзӯи имрӯзаро мавзӯи марг интихоб кардам, чун ҳамаи мо шумо миранда ҳастем. ин дар дасти мо нест. аз ин рӯ мехоҳам ки ҳар рӯз, ҳар сония, ҳар лаҳза маргро ба хотир биёрем. инсон аз марг мегурезад ва чун бемор мешавад аз тарси ин ки мабодо бимирад, бо шитоб худро муолиҷа мекунад. ҷое ки эҳсос мекунад бӯи марг меояд, он ҷо по намегузорад. вале марг аз ҷои дигар меояд. ҳар қадар зирак бошӣ, марг аз ту боҳуштар аст. ҳар андоза гарданғафс ва сармоядор бошӣ, ӯ корашро мекунад. ӯ ҳаргиз дари хонаеро ба нияти иҷозат гирифтан намезанад ва ҳеҷ ҳиҷобу деворе монеаи дар омадани ӯ намешавад ва иваз ҳам қабул намекунад. кафил намегирад ва раҳм бар хурду калон намекунад. пулу сарвату инсон монеаи кори ӯ намешавад. ришва қабул намекунад. ҳимоятгар ва супориши касеро намепазирад. лаззатҳоро аз байн мебарад ва амали инсонро қатъ мекунад. лабхандҳоро дар лабҳо мехушконад. қаҳқаҳаҳоро дар гулӯҳо хафа мекунад. мақому мансабро ба дигарон медиҳад. инсон аз сарваташ ҷудо мекунад. ҷасадро аз ҳаракат боз медорад. дӯстонро ҷудо мекунад. нақшаву барномарезиҳоро бар ҳам мезанад. бадӣ, худсарӣ, зургӯӣ ва ситамҳоро поён медиҳад. ай инсон, ҳар оғозеро анҷоме ва ҳар қувватеро заъфе ва ҳар ҳаётеро маргест. пас бихон ва яқин кун ки хоҳӣ мурд ва туро аз қаср ба шиками қабр месупоранд.